дар кумитаи маҳаллаи Қори Раҳмат Қурбонови шаҳри Хуҷанд вохӯрӣ бо вакилони мардумӣ аз рӯи нақшаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. Дар он раиси кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Наим Малик Исломӣ сокинону фаъолони маҳалла ширкат варзиданд. Дар вохӯрии мазкур вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд ва нозири минтақавии милитсия ҳисоботи солона доданд. Бояд қайд кард, ки Азимҷон Иброҳимзода вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд аз ҳавзаи интихоботии пахтаккор рақами 5 мебошад. Раиси кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон иброз дошт, ки аз рӯзи ба вакили интихоб шудани Азимҷон Иброҳимзода тавонист вазъи иқтисодию иҷтимоӣ ва беҳтар намудани шаҳру маҳалла саҳм гузоштааст. Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон бояд байни халқ бошад. мо ҳамин ба воситаи вакилоне ки ба маҷлисҳои вакилони халқи ҳам шаҳру ноҳия, ҳам вилоят, ҳам маҷлисҳои олӣ пешон мекунем, ҳаракат метавонем ки ҳамин байни халқ кор кунад ва он муаммоҳое ки имрӯз мардуми меҳнатхарини Тоҷикистон пешон мекунанд ба вакилон, ҳаракат карда истода дар маҷлисҳои вакилони халқи шаҳр, ноҳия, вилоят он фикру андешаҳое ки аз тарафи интихобкунандагон шуда мегузарад, вакилон ибрози ақида карда истода роҳи ҳалли ҳамин мушкилот муаммоҳоро ҳаматарафа пешниҳод карда истоданд ва бисёр ҳам ҳалли худро рафта истоданд. За имрӯз мо Азимҷон Иброҳимзода имрӯз бо шумо интихобкунандагон вохӯрӣ имрӯз ташкил карданд ва мо ҳамавақт мебинем ки имрӯз ино аз ҳамин рӯзе ки интихоб шуданд ҳамавақта дар бораи вазъи иқтисодии иҷтимоӣ беҳтар кардани умуман шаҳри Хуҷанд, шаҳрвандони шаҳри Хуҷанд ва умуман барои пешрафти ҳамин ҷумҳурӣ ва ҳам шаҳри Хуҷанд имрӯз бисёр ҳам гуфтам мекунад ки заҳматҳо мекашанд. Хайринисо Темирова, раиси занҳои кумитаи маҳаллаи Қори Раҳмат Қурбонови шаҳри Хуҷанд дар чорабинӣ сухан карда иброз дошт, ки вакили интихобшуда тавонист аз сатҳу сифати мардум бохабар шуда дасти ёрии худро расонад. Гуфта шуд, ки ӯ дар чорабиниҳои маҳаллӣ фаъолона иштирок намуда барои ҳалли мушкилоти ҷойдоштаи маҳалла мусоидат менамояд. ман фикр мекунам, ки дар ҳақиқат дар интихоботи вакил мо сокинони маҳалла хато накардаем. шаҳрвандон дар интихоби вакил хато накарданд. дар ҳақиқат медонам, ки дар вақти интихобот дар ҳар як вакил номзад 2-3 номзадҳои алтернативӣ буд. тавонистанд ин ҷавони ғамхору дилсӯз, меҳрубону ҳолпурси мардум дар давоми 8-9 моҳи ҷорӣ ҳамчун вакили мардумӣ будани худро нишон дода тавониста истодааст. беҳуда ҷаноби олӣ ҷавононро хазинаи тиллоии миллат намегӯянд. имрӯз ҷавонони мо ба ҳаёт бо нигоҳи нав, назари навовар кору фаъолият бурда истодаанд. дар ин муҳлат аз тарафи вакили мардумӣ нисбати оилаҳои камбизоат, маъюбону шахсони танҳо, иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ, ҷанговарони интернационалист, иштирокчиёни ҷанги шаҳрвандӣ дар арафаи идҳои Рамазон ва Қурбон, иди ваҳдат ва дигар санаҳои таърихӣ ғамхорӣ зоҳир карда шуда, ғайр аз маводи хӯрока ба оилаҳои муҳтоҷ харидорӣ намудани телевизор, таъмин намудан бо мебелҳои зарурӣ ва аробачаи маъюбиро ба роҳ монда дили ятиму бекасонро шод гардонид. дар ин давра аз тарафи вакил Азимҷон Иброҳимзода ва шахсони саховатпеша 220 нафар оилаҳои камбизоати маҳалла аёдат карда шуданд. бозе ки аз хислатҳои ин марди наҷиб дар он аст, ки худ бо сокинони маҳалла ҳамсӯҳбат шуда аз ҳолу аҳволи онҳо бохабар мешавад. нозири минтақавии милитсия дар вохӯрӣ сухан намуда таъкид кард, ки дар 11 моҳи соли ҷорӣ ба шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд 277 арзу шикоятҳои шаҳрвандон ворид гардидааст, ки бештари мактубҳо ба зӯроварӣ дар оила ва додугирифти маблағ вобастагӣ дорад. дар 11 моҳи соли ҷорӣ 35 ҷиноят дар ҳамин минтақаи хизмати милисиям рақами 2 ки дар ҳамин пахтакору универмаг 35 ҷиноят содир шудааст, ки аз ино 7 ҷинояти дуздӣ мебошад, 3 азобу уқубат,
боқӣ мондааш доду гирифти маблағи пулӣ ки халобӣ мебошад. боз дар протоколи хубаронкунии маъмурӣ дар ҳамин минтақаи хизматӣ тартиб дода шудааст ки дар 11 моҳи соли ҷорӣ 679 протоколи хубаронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. аз инҳо 22таш қонун дар бораи масъулияти падару модар моддаи 90 кодекси хубаронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст ки ноболиғон бисёртар дар бозиҳои компютерӣ мераванд. бозиҳои компютерӣ дар вақти дарс ё пас аз дарс бо либоси мактабӣ ба бозиҳои компютерӣ мераванд ки ин яъне беназорат гузоштани падару модар мебошад. беназорат мегзарон ба бозиҳои компютерӣ дорои хусусияти зӯроварӣ доштааш бо мераванд. дорои хусусияти зӯроварӣ ки фикррони кӯдакро вайрон мекунад. ҳамчунин таъкид карда шуд ки Азимҷон Иброҳимзода вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд аз ҳавзаи интихоботи Пахтаккор рақами 5 ва шахсони саховатпеша ба оилаҳои камбисоат кӯмак намуданд. инчунин шахсони маъюби пирон ки имконияти маҳдуд доранд аёдат гардиданд. вакил Азимҷон Иброҳимзода дар рафти чорабинӣ бо шаҳрвандони маҳалла мулоқот намуд. проблемаҳое ки мисол маҳалла мебурад, проблемаҳое ки мисол гӯем ки бинои баландошона мебурад, муаллимат ҳар ҳафта нести мо муаллимат ҷойраҳое ки мо нахӯрем. мо бисёр мисол мана худи намояндои ини маҳаллаи Қоираҳмат Қурбонов ки худи роҳбарашон ки мо мехӯрем, мана Султонов Олимҷоҳкор киди, муаллимат Темиров киди, нозирои минтақавият киди, Мансуров Ёқубҷоҳкор киди, ман бисёр мо худем меистам. мо ҳамкорӣ кардем меистем. акун инҷо якумаш ки зарурияти ба фикри ман ҳар якта кори катосигамое гуфтадамо заруриташ нест барои чӣ барои он ки мо қарзи худамо иҷро мекунем. ман ягон ҳисоб намекунам ки ман ягон кори бисёр зиёда катосигам. ҳамина ман ба шумо бовар карда мана интихоб кардитоми ман шумоки кор карданам дако ман барои беҳбудии ҳамин маҳалла барои беҳбудии манами шаҳри Хуҷанд мисол корбарӣ карданам дако. волеки инҷа як баи асосиш моменти асосиш шунинда ки ина мо ҳамроҳ карданам дако. бояд гуфт ки дар маҳаллаи Қори Раҳмат Қурбонови шаҳри Хуҷанд чунин мулоқоту вохӯриҳо бо вакилони мардумӣ зуд баргузор мегардад. дар анҷоми чорабинӣ фаъолони маҳалла бо сипосномаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. гузориши Ганҷино Олимова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.